мегӯянд хизмати ҳарбӣ дар Тоҷикистон яксола мешавад ва отпечатки месупоред тамоми даниёҳои анаҳамо пешчараи шумо мебарояд. Пешакӣ имзота гиранд дар време аблава 27 дарои салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мо тасмим гирифтем ки имрӯз комментарияҳои шуморо зиёдтар хонда ба саволотон ҷавоб гардонем. дар видео ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. нафарҳое ки бедокументен мехоҳем ки границаи Қазоқистон бигзарем, мо ба шумо ширкати Саида тавсия метем. рақамҳои WhatsApp шумебарояд занг бизанед, ҷои худтонро брон кунед. ҳар рӯз рейси граница дорам. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. мегӯянд хизмати ҳарбӣ дар Тоҷикистон яксола мешавад. дар ҳамин масъала камтарак мефаҳмондем. хоб, дар ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ ягон тағйироту иловаҳо шидагӣ нестанд. яъне барои яксола шидани хизмати ҳарбӣ ягон информатсия нест. бародари азиз, як нафари дигар нависондае ки салому алайкум ака сози хуби тенҷӣ. ва алайкум салом, шукронаи худованд бародари азиз, хуб ҳастем. худованд кунад ки доимо сарбаланд бошем, ба умри дароз, ба тани сиҳат ҳамамон. як нафари дигар нависондае: салом бародар, қатар қабул мекунад олоҳӣ. яъне айни ҳол гуфтеста бошем, ба қатар барои кор сафар кардан бихоҳем, шумо метавонед ба шуғли аҳолӣ биред, муроҷиат кунед, дар оҷа номнавис мекунед, яъне собеседование мешавад, баъдан худшон интихоб мекунанд. як нафари дигар нависондае: салому алайкум ака, ма документ доштем, метавонем 2 моҳ шинем Тоҷикистон ва бирем Россия. дар ҳолате ки шумо вақти баромадан ягон проблема надошта бошед, ҳамаи ҳуҷҷатотон 100% бошад, бале боз аз нав рафтанда метавонед ки ба ягон мушкилӣ вориди Федератсияи Русия шавед. муҳаммад нависондае: ака депорт кардам, алиш кардам, чӣ хел гунам? дар назар дошта бошед ки ному фамилията иваз кардӣ, ин корам сабаб шида метавонад ки тара боз проблема бикунанд. ба хотире ки вақти шумо вориди Русия мешед ва отпечатки месупоред, тамоми даниёҳои анаҳамо пешчараи шумо мебарояд. Карим нависондае: салому алайкум, тинҷи хубӣ, як савол. ман патент дорам, то 21 декабр сипорида будам. 10 декабрда биромадам ай Россия. пас бирам Россия мешавад. сроки патент 4 апрел. бале бародари азиз, метавонед ки боз сафар кунӣ бирай. Бердиев нависондае: ассалому алайкум, юрист тиҷей. паспорт гирифта мешавад ай Москва. гражданство дар назар дошта бошед, бале айни ҳол мешавад. бародарое ки дар Москва қарор доред ё Московский областда қарор доред, ма ба шумо аз стоматологи тоҷика тавсия метиҳам, корош дар сатҳи олӣ ай, яъне табобати дандона дар сатҳи олӣ мекунад. рақамош мебарояд, занг бизанед, аз номи ма гап занед, бо арзонтарам мекунад барои кортона буд кардан. холмурод нависондае: ака ҳамин савола ҷавоб медодем. пешакӣ имзота гиранд дар време аблава 27 дарои ҳуқуқ доранд, хизмат баранд. яъне ки 27 сола шидем шумо, аммо вақти призив сар мешавад 27 сола бошен аллакай, аз давлат ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. бурчинов нависондае: салом акаи Сорбон, ман патент доштам, платит карда будам, Тоҷикистон рафтам, боз омадам. дар Федератсияи Русия 15 рӯзи дигар мондааст патентам, метавонам патент бисупорам. аз сари нав шумо ҳуҷҷат месупорем барои гирифтани патент. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон, патенти ман то моҳи май срок дорад. ман моҳи декабр Тоҷикистон омадам, баъди 3 моҳ равам патенти нав супорам, мешад ё не? пешакӣ раҳмат. патентон агар аннулировать шидагӣ набошад, бале метавонем ки боз ба мақсад бирем, патенти нав бигирем. як нафари дигар нависондае: ассалому алайкум Сорбонҷон, ман забони арабиро медонам, оё метавонам дар Қатар равам? 49 сола буда, сини соли бародар не, мутаассифона намешавад. дина аммо эълони корие ки буд, дар оҷа сину сол муқаррар шидагиай то 45 солагира. рустам мавлонов нависондае: салому алайкум Сорбонҷон, дар шумо чӣ хел занг зане мешавад? илтимос номер нависед. бародарҷон, агар савол дошта бошед, шумо метавонед ки саволтона дар ҳамин комментария бинависонед. худо хоҳад мо дар видеои дигар мехонем, ҷавоб мегардонем. азимҷон Азимов нависондае: ассалому алайкум ака созем, рости ака, ман 3 моҳ пеш Питер рафтам, работа гуфта дар омадам, 2 моҳ истодам, омадам, патент накардам, боз рафтам метавонам?
вақти баромадан агар огоҳ нашида бошанд ки шумо бепатент моҳ гаштен, ягон проблематон накарда бошанд, хел баромада бошен озод, бале метавонед ки бирен боз документҳоро 100% бикунед. як нафари дигар нависондае ки салом акай Солмон, аз алатая корона қарз дорам, метавонам аз Россия бурам, пули калон ай камтар. агар ки пули калон боша ва шумо ҳамин пула наспоридеста бошед, дар суд ки додагӣ боша, шумо наметавонед аз Россия бароед. агар ки пула пардохт кардеста бошед, ягон монеагӣ намешавад, дар ҳолати суда надода бошам. Закиров нависондае: салому алайкум ака, ранги худат ягон кас сода карда намефаҳмонад. зинда ва сарбаланд бошед. мо ба ҳамин хотир ба лаҳҷаи кӯчагиву озод гап мезанем ки то видеоҳои мо осонфаҳм боша ба шумо. як нафари дигар нависондае: ман 6 сол шидай аз маҳбас озод шидам, намешавад ба Қатар рафтам. касое ки ба Қатар ба кор даъват мешаванд, бояд доғи судӣ надошта бошанд. як нафари дигар нависондае: англисиро донам, шаҳодатномаи ронандагӣ дошта бошам. Қатар чӣ дар корай? Меравам Англия. ҳар кас дар ҳар куҷо кор мекунад ва худованд ризқша метиҳад. Қатар ҳам шартномаи корӣ дора бигем бо худмон ва ба кор даъват мекунад мардума. як нафари дигар нависондае: салому алайкум ака, ман патент анулиро чидай, Тоҷикистон бурам, 3-4 моҳ бестум, бо бигардам биём, метавонам ё депорт мекунанд? Депорт намекунанд, лекин мутаассифона вақте ки шумо обратно Россия сафар карданӣ мешен, шумо то муддати 1 сол патент гирифта наметавонед. аз ана ҳамон рӯзе ки патенти шумо анулиро чидагиай ҳисоб мекунед, бояд ки 1 сол бигзарад. як нафари дигар нависондае: салом акай Солмон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ, сар шидай меган, ростсай? Не, ҳозир сар нашидай. И айни ба қайдгирия, яъне ки пеш аз призов сар шидан шаҳрвандоро ба қайд мегиранд ки оё ба хизмат ки даъват шавад, ки нашавад гуфта ҳамин чизай. ва даъваткунӣ ба хизмат призови баҳорӣ аз 1 апрел сар мешавад. зинда ва сарбаланд бошен. видеои имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. саволотон боша дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.